як саргоҳи сирхи сари сина бародаро ба зоидан шаяд 3 рӯз 4 рӯз мондагай то 18 литр ширша ҷӯшидагиам бародаро. гов сеюм гусолаша мезоя хали гово камам бародарои хали свето. гов масъалаи аҳли осонҷӯшиш чойчош ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорам, моли таҳдонай бародаро. хай гова тамошо карда бине барои масъалаи касалиш чоч шукур будан шатазаниш гарантия дора. масъалаи нарх навоша 19,500 сомон гуфтум ки ҷое ки боша дастафка муомила мекунӣ. гов бародаро аз синае мекуна ки аҷоибо. гов тайёр шуда омадагай на халта синаша тамошо кунӣ. касе ҳами ширхир боша иншоалло шир мехӯра. гов ягон камбудӣ айби иллат надорам. барои масъалаи дастафка нарх навош бо муомила мекунем. каси ширхирай бародаро марҳамат кунед зан занед. ягон камбудиш нест. бародаро мола калониша паҳмиша тамошо кунед. 19 мегум 19,500 сомон те каси харидора дастафка муомила мекунем. гол дандонош чойчош ҳамаш 100%. ягон камбудиш нест. 19,500 дастафка дадриш бо ай 19,500 сомон кам мекунам. барои масъалаи шириш вобаста ай тарбия хеди ҳамо одамай бародаро ман барои шатазаниш касалиш чоч шукур буданаш ҷавобша мегум. каси харидорай биёй гова ай пеш бине чӣ хеле ки дар видео аст ай пешам ҳамон хела марҳамат кунӣ зан занӣ.